салом дӯстон, Месси дар финали чемпионати ҷаҳон ба майдон намебарояд. Ин маълумоте аст ки аз Девис Сиё барои мухлисони тими миллии Аргентина бадтар аст. Ҳарчанд ин хабар дақиқан ҳам набошад ва расман ҳеҷ чиз гуфта нашавад, эҳтимоли ба майдон набаромадани Лео вуҷуд дорад. мағзи масъала ин ки Месси дар тамринҳои мунтахаби Аргентина бо гурӯҳи асосӣ машқ накард. ӯ алоҳида дар толори бадансозӣ тамрин намуд. одатан ин машқҳоро он бозингароне анҷом медиҳад ки лат хӯрдаанд. истоди мураббиён ва духтурон ба чунин бозингарон иҷозаи машқ дар тамринҳои асосӣ намедиҳанд, чунки ин ба саломатиашон боз зарари ҷиддӣ меорад. аз ин лиҳоз хабарҳои мазкур метавонанд асоси воқеӣ дошта бошанд. мо бо умеди хабари хуш дар ин бора видеои худро оғоз мекунем. дӯстон, ҷоми ҷаҳон дар Қатар ба тамошавии худ наздик омада истодааст. ба наздикӣ мо хоҳем фаҳмид ки медалҳо ба кадом мунтахабҳо дода мешаванд. бозӣ барои мавқеи сеюм байни Хорватия ва Марокко хоҳад гузашт. дар бозии асосии турнир вомехӯрад мунтахаби Аргентина бо Фаронса. оё Месси метавонад трофеи деринтизори худро ба кишвараш барад? тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. гурӯҳи духтурони Аргентинӣ барои ба по хезоиндани Месси омода ҳастанд ки бо қувваи некӣ паймон банданд. Аргентина бо Месси ва Аргентина бе Месси ду дастаи фарқкунанда ҳастанд. агар бо оморҳо назар андозем, хеле хуб маълум мешавад ки чӣ тавр таъсир ва самаранокии Лео дар бозиҳои Аргентина дида мешавад. 5 голи ӯ таздиқи ҳамин гуфтаҳо мебошанд. дар баробари голҳо Месси 3 ассист ҳам дорад. ӯ ба ҷавононе мисли Хулиан Алварес кӯмаки хеле ҷиддӣ мерасонад. умуман ҳамин ҷоми ҷаҳон аз Аргентина дида ба Месси лозимтар аст. аксарият дар ҳамин шаб рӯз маҳз ба хотири ҷоми ҷаҳонро дар болои сари Месси дидан Аргентинаро тарафдорӣ мекунанд. дар сурати нокомиам бисёриҳо маҳз барои Месси ғамгин хоҳанд шуд, на барои албеселесте. ба ҳар ҳоле ки набошад, Месси бояд то финал омода шавад, вагарна ҳолати Аргентина метавонад хеле бад шавад. Аргентина бе Месси мисли дар шаби тӯи беарӯс хобидан аст. финали ҷоми ҷаҳон наздик мешавад. рӯзноманигорон ин ҳодисоти муҳими солро ба ҳар нав мехоҳанд ҷолиб кунанд. то наздик шудани финали мундиал хабарҳо атрофи ин ва он бозингари дастаҳои Фаронсаву Аргентина кам намешаванд. агар дар сафи Аргентина набаромадани Месси эҳтимол дошта бошад, пас дар ҳайати Фаронса ду дифогари асосии дастаро зуком хабидааст. истоди духтурон даъват ба амал меоранд ки ба воима бояд дода нашаванд. духтурони фаронсавӣ мегӯянд ки ҳамааш хуб аст. гап дар бораи Ибраҳим Конате ва Рафаэл Варан меравад. паго дастаҳои як машқи дигар доир мекунанд ва дар он ҷо дақиқан маълум мешавад ки ин ду ҳимоятгар иштирок карда метавонанд ё ки не. ҳамчунин Чуамени ва Тео Эрнандес ҳам дар машқҳо набуданд. ин ҳам метавонад дарак аз он диҳад ки бозингарони мазкур осеби ҷиддӣ бардоштаанд. дастаи пайдо шуд ки дар аврупо ба Эден Азар имконияти бозӣ кардан ва шикастабандӣ кардани карьерашро медиҳад. ин клуби овозадори Интер мебошад. нерадзуриҳо ақида доранд ки футболбози белгитабор имконияти ба сатҳи қаблӣ баргаштанро дорад. ба пиндошти миланиҳо дар Реал фишори зиёд ба сари Азар бор аст ва барои ҳамин футболбози белгитабор наметавонад дар сатҳи қаблӣ бозӣ кунад. аммо дар Интер ки нисбатан ҷои оромтар аст, Азар метавонад ба бозингари хеле муҳим табдил ёбад. дар бораи бургерхонаҳои Милан хабари кам дорем, аммо дақиқан онҳо ба Азар писанд омаданд. Эден аллакай гуфтушунавиҳоро бо дастаи шаҳри Милан оғоз кардааст. гузашта аз ин байни Реал ва Интер ҳам аллакай гапучап дар ин масъала шурӯъ шуд. имконияте ҳаст ки дар равзанаи зимистона мадридиҳо аз шикам ва маоши ғафси Азар халос мешаванд. гуфтушунидҳои ҷонибҳо маҳз дар бораи трансфери зимистонаи Азар рафта истодааст. ин футболбоз то соли 2024 бо Реал қарордоди ҳамкорӣ дорад. мадридиҳо чанд кӯшиши фурӯхтани Эденро карданд, вале мутаассифона барои Азар ягон дастаи пайдо нашуд ки хоҳиши ҷалби ӯро дошта бошад. Реал омода аст ки футболбози белгиро бо нархи арзон фурӯшад, аммо клубҳои бисёр аз маоши баланди ӯ дар тарсу ҳарос мешаванд. коршиносон бар он назаранд ки Азар дар Интер маоши хеле кам аз Реал мегирад. ӯ розигиашро барои гирифтани маоши кам додааст. Реал омода аст ки бо нархи то 10 миллион евро ӯро фурӯшад. дар мавриди гузариш ба Интер гап сари 7 миллион евро меравад. Ашраф Ҳакимӣ аз орзуи худ даст кашиданӣ нест. ин футболбоз ҳамеша орзуи бозӣ кардан дар Реал Мадридро дошт ва онро ягон маротиба пинҳон намекард. сарнавишт Ҳакимиро ба Париж бурд. айни ҳол бозингари марокашӣ шарафи дастаи ПСЖро ҳимоя мекунад ва бояд гуфт ки арзанда ҳимоя мекунад. баъд аз баромади хеле олӣ дар ҷоми ҷаҳон таваҷҷӯҳи роҳбарияти дастаи шаҳри Мадрид ба Ҳакимӣ афзудааст. ӯ метавонад ба муддати солҳои тӯлонӣ дар канори рост барқарор ва устувор бозӣ кунад. яке аз мавқеҳои заиф дар дастаи Реал Мадрид маҳз канори
канори рости ҳимоя гуфта мешавад. То ҳам нафари асосӣ дар ин мавқеъ Дани Карвахал мебошад. чунон менамояд ки Дани аз асри санг то ин ҷониб дар канори рости мадридиё бозӣ мекунад. чандин маротиба кӯшиш карда шуд то ивазшавии наслҳо бо ин мавқеъ ҳам бошад, вале бозингарони ҷавон дар канори майдон бозии хуб нишон дода натавонистанд. Адриасолов ва ҳатто худи Ашраф Ҳакимӣ натавонистанд Карвахалро аз саф берун кунанд. айни ҳол бо сабаби осебҳои зиёди Карвахал дар ин мавқеъ бештар Начо истифода мешавад, вале ӯ асосан ҳамлагари марказӣ аст. Ҳакимӣ барои бозгашт ба Реал ҳатто омода аст ки маоши худро кам кунад. қарордоди кунунии дифоъгари канори рост то соли 2026 амал мекунад ва нархаш 65 миллион евро гуфта мешавад. ӯ дастпарвари Реал Мадрид буда то соли 2020 дар сафи ин тим бозӣ мекард. Алехандро Балди ва Барселона ба имзои шартномаи нави ҳамкорӣ хеле наздик ҳастанд. ҳам тарафи Барселона ва ҳам ҷониби Балди ҳавасманд ҳастанд ки қарордоди ҳамкории нав имзо намоянд. Футболбози 19-сола худро хеле хуб нишон дод ва дар системаи хавӣ нақши муҳим дорад. ӯ дар канори чапи хатти дифоъ бозӣ мекунад. гуфта мешавад ки дар оянда хавӣ ва роҳбарияти Барса дар ин мавқеъи майдон маҳз ба Алехандро Балди имконият хоҳанд дод. ӯ бояд ба муддати солҳои тӯлонӣ ин канорро пур кунад. Футболбози 19-сола дар 12 бозии мавсими ҷории Ла Лига 3 паси голбахшо ба номаш муҳр задааст. ҳамчунин футболбоз дар чунин сину соли ҷавонӣ ба мунтахаби Испания даъват шуд ва дар 4 бозии мундиал иштирок ҳам кард. Барселона нақша дорад ки қарордоди нав бо Балде имзо карда тавон пули ӯро ба миқдори 500 миллион евро нависад. навиштани пули тавон аз як тараф риоя оинномаи Ла Лига бошад, аз тарафи дигар кафолати мондани бозингарон дар сафи дастҳо мебошад. барои мисол 500 миллион пули тавони Алехандро Балдеро ягон клуби дигар пардохт намекунад. яъне як роҳи нигоҳ доштани бозингарон дар сафи даста мебошад. Ла Лига ҳаҷми маблағи тавон пулиро муайян намекунад ва ин аз ҳар як даста вобастагӣ дорад. ба ҳамин тамом боидам ки ҷодкори ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обношдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.